ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам, балечикои канали Сауда ТВ номер 1. Числа 3 июни соли 2025 ин моҳ ҳам тамом шид. навора тамошо кунед, 9 дона хонаи фурӯшӣ ҳаракат кардем дӯстон. хонаҳоро тариқи видео арзонаша навор кунем, пешкаштон бикунем. бо диққат тамошо кунем бача азиз. рақамҳоро мегузорам. қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, чӣ молу маҳсулот бошад дар WhatsApp рӯй кунен. наворҳои бадина дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем. лайкотон намонен, дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума хона дар кор. дар канали мо Сауда ТВ подписатсия кунен. обуна шен мақсад. вақте ки мо навор кардем SMS шумода меравад. видеоро сар мекунем, бо диққат тамошо кунем бача азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауда ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочна боротона занг дада рой кунед бародар азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ арзон хоҳиш карден аз Душанбе. марҳамат, Сауда ТВ дар хизмати шумост. хонаи назди ҳавлегӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе, маҳаллаи Шайнак. 1.5 сотих, 2 этажаҳаи хона дӯстони азиз. 4 дар хона, масоҳати 70 метри квадратияй. видео камтар хира омадай. узраи шумо. касоне ки серьёзно харидорен, соҳибмулка талаб кунен, бо навори дигаша рӯйтон мекунам. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегузорам. барои маълумоти бештар метавонед занг бизанен. 260 000 сомонияй. 1.5 сотиха. ремонт падабои тайёрай. об свет ҳаст, мактаб, бунгоҳ, масҷид наздикиша. ипразем то хона 3 километр. маршрути 45 мерава. аз пеши хона мегзара. ҳуҷҷат дора, об свет дора. марамат 260 1.5 сотих. просто сум дар кораи саудош кадестян. успед кинен. аз номи канали Сауда ТВ занг бизанем бача азиз. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ҳамин ай Душанбе бисёр хоҳиш кардем ки бо бисёр рӯй кардан медонен. ҳамин Сауда ТВ пашти ҳаррӯза хонаҳоро савдо мекуна, бо рӯй кардан мегиранд. квартираи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе, дар Гипрозем, Навбаҳор 2. нарх 520 000. дӯстон, бо диққат хушу навора тамошо кунен, хонаҳоро бинен, баъдан адресое ки Сауда ТВ мега хушту гӯш кунен, баъд занг занем бачаҳо. духонага масоҳати 45 квадрат, 520 000. доми 10 этажа, хона дар 4 этаж қарор дорад. рақамҳои WhatsApp ахирш 9400. об свети доимӣ. гӯш кунен бачаҳо. об свети доимӣ, лифт доимӣ кор мекунад. хона навастройка дар 4 этаж, доми 10 этажа. масъалаи ҳуҷҷатҳо ҳозираша шаҳрномавӣ ҳастай. хоб 2 моҳ пас иҷозати документоша метиҳанд. медпункт дар наздикиш ҳастай. 2 магазин таги домда, канечкаи маршруткаи 58, 56 ва 2. медколлеҷ ҳам наздикаи мактаб, масҷид дур нестай дӯстон. хушу гӯш карда бошен агарам хеле адрес. агар ки нафаҳмиден, видеоро повтор кунен, гӯш куненда занг занен. нарх 520 000 сомонияй. ремонтҳои қоидавӣ кардагӣ, одамое ки мехарен аз номи канали мо занг бизанен, бо иншоалло арзонтон мекунанд. наворда бачаҳо лайкора монен. ирӯза наворда аз Душанбе, аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон хонаҳоро қабул кардем, баҳри хитон пешкаш мекунем. хонаҳое ки Сауда ТВ мегузорад дӯстон, адресоша пурра гӯш кунем, баъд рақамҳои соҳибмулкора мегузорем, худошона занг бизанен. навор дароз боша, ҳаракат карда одамое ки дар Русия кор ҳастен, аз кор бироем ба ҳазур тамошо кунем ки
мо ба як мақсад чикор мекунем, навор мекунем ҳамун шахсиятое ки хонаҳоро роӣ мекунанд ва ё иншоалло умед дорам ки аз канали Саудо ТВ хонаҳошон фурӯшта меравад дӯстон. ба ҳамин хотир ҳаракат карда лайкотонро ҳам бимонед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ барои мардуми сарбаланди ноҳияи Данғара. хонара бинед 120,000 бача. чанд сум? 120,000 сомонӣ. ноҳияи Данғара, булёни поён, 12 сотиқ замин, дарвоза дора, хона ҳамин ҳолат кардагӣ, 4 дар хона. хонара 2016 бо хишти лой кардагианд, 4 хона, 1 то 6 ба 3, дуюмаш 5 ба 3, сеюмаш 4 ба 3, чорумаш 4 ба 2.5. ду хонаш бо коридор тайёр зиндагӣ мекунӣ. ду тои дигариш боша коробка, дегдонхона дора, свет дора, об дора, барои агарот молу ҳол оби хӯрданӣ ҳастай, яъне ки ба наздикӣ бахшиш мегзаронанд мега. ба наздикӣ мегзаронанд. ҳозирашта тобистонда ова мехаранд. мактаб, медпункт, масҷид, магазин наздикишта ҳастай. кредит намешава ба сумми тоҷикӣ 120,000 сомонияй. ин хеле нархҳо ма гарантия метавонам ки фақат дар канали Саудо ТВ навор карда мешава. ба ҳамун хотир хонаҳое ки навор мекунем бародари азиз ҳаракат карда аввал тамошо кунем, чунки мардум ҳама хонахар тамошо мекунава ждат доранд ки кай Саудо ТВ хона навор мекунам мо тамошо карда интихоб карда бигиремш. ба ҳамун хотир чӣ қадар метавонед хонаҳотонро адресаша пурра рӯй кунед, видеонавори фасон карда рӯй кунед, баъдан нархи хонаҳотонро нархе монед ки арзанда ба нархш боша. ӯ хонае ки ба нархи худ арзандаай вақте ки ман видео кардам 1 соат пас аю хона умед накунед вай савдо мешавад. дӯстон азиз фаҳмиден ҳам хеле гапо анаки ҳами канали Саудо ТВ да обуна шенед, дар канали мо обуна шенед, дар навор лайк монед, дар канал подписатсия. баъдан дар таги комментара нависен аз куҷо то чанд сомона хона навор бикунем. мо комментария намекунем бачо, медонен коммент кунен. аммо хонафурӯшо ҳам ку дӯстон азиз баъзе нафарои ҳаст ки комментария нигоҳ мекунанд, баъдан хонаҳошон рӯй мекунанд. дид ки аз Данғара талабот бисёрай рекламагузорӣ мекунад хонаҳошона, ё ки аз Ваҳдат бисёр боша, агар мардуми Ваҳдат чикор мекунанд наворошона рӯй мекунанд, ё ки Норак, ё ки ноҳияи Панд, ё ки Восе, ё Кулобу Фархору Файзобод дигар ҷо. хулас оиди хона худотон маълумоти пурраша занг бизанен бигирен. дӯстон азиз нигоҳ кунен, дарвозаҳоро ман эълон мекунам, хушрӯ гӯш кунен. ҳамин дарвозаҳоро аз номи ман гап занен, худам реклама кардагим, ба дили пур интихоб кунен, заказ кунен, рӯйтон мекунем. салому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восе. дӯстон азиз дарвозаҳои бо сифати дарвозаҳои Акаи Зиёратшо дар Восе. дӯстон якчанд маркаи дарвозаҳо металлошон 08 то 18 ҳаст. дӯстон азиз дастафка ҳам карда метавонанд. ноҳияҳои дурдаст платни мешава, дохили район Восе, Куло, Фархор, Ҳамадонӣ, Данғара, Қурбоншаҳид, ин территория дӯстон азиз то ноҳияи Муминобода мере на дастафкаи бесплатни мераванд. дӯстон азиз хоб вақте ки шумо заказ ҳам карден, аз дар байни 8-10 рӯз заказотонро тайёр карда ба ҷои лозиматон бурда мерасонад. бародар азиз нарх навои дарвозаҳо аз 3,500 сомон то 10-15,000 сомонӣ дарвозаҳо доранд. дарвозаҳои босифат. марамад аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад шумо да скидка мекунад, кортона бо сифати баланд буд мекунад. бачо марамад рақамош ҳам мегзарам дар рӯи экран, муроҷиат бикунен аз номи канали мо, фақат бо арзонтон мекунад. худо хоҳад ина маркаи дарвозаҳо аз ҷумла ҳалонҷикҳо тайёр мекунанд барои болои дарвозаотона. номи чи ака казерок тайёр мекунанд. хулас чӣ хизмати боша оиди ҳамин дарвозаҳо Акаи Зиёратшо дар хизмати шумо дӯстон. марамад рақамош ҳам мегзарам. хоб нашод масъалаи саволу ҷавоби иловагӣ оиди дарвозаҳо, нашод масъалаи дастафка, хоб размерош оиди ҳамаш дар ватсапшон муроҷиат кунен. ака шумо да мақсад маълумоти бештарша мега. дӯстон азиз успед кунен, дарвозаҳоро заказ кунен. акаи Фахриддин мега ки ассалому алайкум брат,
айвосе хонаи тайёр 3 сотиқ намеёбӣ ака арзон барои бачаҳои камбағал 3 сотиқ не бачаҳоча 6 сотиқаи арзон ёфтам ки пешкаш мекунам будиқа тамошо кун. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восе обод 230 000 сум. хона полни тайёрай. соҳибхона дар Русия ки ҳастай ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад. ина марамат бо нархи арзонакай бихараш зиндагира сар кар. ду хона дорава 6 сотиқ замин дорава ватсапаш 5999 об свет астай. мактаб, масҷид, садик, бозор ино ҳама наздикай. дур нестай дӯстон. ҷои ободай. аз номи канали мо Саудо ТВ занг бизанен. хонара бихарен. хонара бинен ба тамоми санъат шай. хонаҳои ноҳияи восе бениҳоят қиматай бачаҳо медонен. ин тараф обод ки астай беҳад ҳама қиматай. инаи хона срочно ғалтагай занг занен бигиренаш. хонаҳоро тамошо кунед кадом ҳолат. об свет дора, мактаб, масҷид, бозор ино ҳастай. яъне ки ҳамсояҳо мардум ҳама зиндагӣ дора. масоати замини 6 сотиқаи боз дарахтои мевадиҳанда дора. хонаҳо ремонтошон беҳтарин ремонтҳо кардагӣ. маълумоти праша метавонен худотон занг зада бигирен. инами ҳолат. ина бохша бинед чӣ хел яъне ки масоати заминшам калонай. ремонтҳои хонам хушроҳакай. лайкҳо рамонен дӯстон дар канал подписатсия кунен. Саудо ТВ навор мекунад ба хотири мардуми хонахар. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон карданд ки дар ноҳияи Хуросон деҳаи Будиён меган. инами хона бача азиз. чанд бор мегум хонаҳотона дӯстон видеонавор кунен. баракӣ бигирен телефонора ки ами дар видео хона хушрубия. хоб 12 сотиқ замин дораву 4 дар хона дора. хона ҳами ҳолат кардагӣ бача азиз. рақамҳои ватсап ду таҳай мегзаронем. мемонем занг занен. 300 000 сум нархи хона. гирди хона забор маҳкам дарвоза дора. об свет дора. хонара 2020 сол сохтан. баллои блок ҳати. тирезаҳои пластик дора. мактаб, магазин, медпункт наздикай. 50 то дарахт дора. баъзе чизҳои хона места. аз ҷумла кондитсионер, телевизор места. хона ҳуҷҷат масъалаш қатъӣ ҳуҷҷатҳо 100% ҳастай. серьёзно фақат серьёзни харидор занг зана. худо хоҳад ячи нимчи бо савдо мешавад. подписчикои канали Саудо ТВ навор дар лайкҳо рамонен дар канал подписатсия кунен. баъдан ами гӯшкунанда хонаҳоро мо аз ҳар як гӯшаву канори туристон рӯй мекунад. ихелне ки холи ай Хуросон аз Ваҳдат, Ёвон, Восе, Кулов, Фархор, Ҳамадонӣ, Данғара аз ноҳияи шаҳри Хуҷанд, Исфараву, шаҳри Бустону, Душанбеву, Регару, Ҳисору, шаҳри Нав аз ҳамаи ҷо мо дар рӯй мекунад бачаҳо азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. далши хонаҳо ба суратанд дӯстон. намихели хонаҳо нигоҳ кунен. хонаи назди ҳавлигӣ масоати 6 сотиқ замин дорои 4 ҳуҷра шаҳри Бохтар Қурғани Пешина дар Кушониён қарор дорад. нарх 175 000 сомонӣ. мегирен шикатур мекунен малияр никорша мекунен зиндагира сар мекунен. хона дар роҳи Бохтар ва Чапаева қарор дорад. Чапаев қарор дорад дар пушти хоб заводи кӯҳна мега. документош 100% об свет ҳастай. харидори аниқ занг зана боз савдои соз дора. маълумоти праша дӯстон бигирен. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки масоати 5 сотиқ замин дорои 2 ҳуҷра калхози Россия маҳаллаи Правда шаҳри Душанбе. хона фавран фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳо 100%. об ва светаш доимӣ мебошад. хона бо масоҳати 5 сотиқ замин буда
2 ҳуҷрага мебошад, бо ҳаммом, ошхона ва ҳоҷатхона мебошад. барои зиндагӣ кардан аллакай омода шудагӣ ҳаст. барои маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsApp ахираш 5867 аз номи сомонаи YouTube канал номер 1 Saudo TV метавонед занг бизанед. ва ҳаракат мекунем ки дар рафти тамошои навор адресҳоро прорасонем. ба ҳам хотир шумо ҳам адресҳои хонаҳотона пирра хишрӯ карда нависонда роӣ кунед бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе. дукондата масоати 2 сотиқ замин. Душанбе дар боғи Зиё. Ассалому алайкум мардуми хонахар мега. хонаи фурӯшӣ дорем 2 сотиқа. хоб духонага болош монолит. хоб тарафи Аманал. раҳи тепаи Самарқандӣ, боғи Зиё. об дора, свет дора. маълумоти пураша метавонед тариқи рақамҳои 8709 занг бизанед. ин ҳами хеле гапҳо дигар дӯстони азиз. хоб мо боз дӯстони азиз TikTok, Instagram дорем бо номи Saudo TV. хонаҳоро мо живои навор мекунем, дар оҷа мегзорем. агар ки маъқул боша гузарен дар оҷа тамошо кунед. баъд боз канали Saudo TV 01 дорем ки дар YouTube нависен мебирояд. мошинаро зиёдтар дар оҷа навор мекунем бачаҳо. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. боз тарафи Данғара мием ака. хонаи назди ҳавлигӣ масоати 8 сотиқа, дорои 4 ҳуҷрага. хуб ноҳияи Данғара, ҷамоати Исматшариф, Хуррам Замин. 300 000 сомонӣ нархи хона дӯстон. Хуррам Замин, ҷамоати Исматшариф, пештараш мега Ҷартепа. 8 сотиқа, 4 хонага. баня ва кухни даронашта плюс боз берунда баня, кухни, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳавлӣ дора. хуб маълумоти пурраша метавонед бигирен. 300 000 сомонӣ. дӯстони азиз, имрӯза навор тамом шид. навор ки маъқул шида боша изо накашен, дар комент нависен ки Saudo TV ба пеш. комментариҳои беҳтарин кунен, аз куҷо хона навор кунем. ҳе бача бинависен, қагада тамошо кунед хонаи хостона.